1 соат 2 соат даже мегузарад или же Дурдона Орифова сокини шаҳри Душанбе шиква дорад ки дар рӯзҳои сарди ахир пайдо кардани такси дар пойтахт хеле мушкил шудааст. Слишком бисёр шуд, проблема шуд. Ёфта натонистем. Даже компания бахши Шапаҷон холи мошин надорем. Гуфтаам хеле ҷавоб додан. Дар кӯча ҳам хеле мушоҳида кардед ки? Да, ҳаминҷа ба ман корхонам ҳамин тарафа мебурам, ҳамин 1 соат даже ҳаминҷа ба меистам, почти такси пур мегузорад. Пур. Муродали Маҳмадалиев ронандаи такси бо мошини барқӣ аст. ӯ мегӯяд дар рӯзҳои сарди яхбандони имсол тақрибан ба кор набаромада буд, зеро баллонҳои мошинаш тобистона буд. мо аҳам баллонош эҳтиёт кардем мақсад, аҳам баллоное ки мақсад чӣ надорам. ба гуфтаи коршиноси масоили роҳу нақлиёт, ҳангоми воридоти электромобилҳо ба кишвар бояд ба сифат ва модели мошинҳои барқӣ таваҷҷӯҳ карда шавад, то дар оянда мушкил дар ин соҳа печидатар нашавад. Тараф ҳастан модификация электромобилҳое ки барои сарди минуси 5 градус Цельсия мутобиқат карда наметавонад ва аз ҳамин сабаб фарз кардем электромобил агар 400 километр тибқи қувваи барқи 100% агар пешбинӣ кунад, агар дар ин ҳолат дар зимистон, дар фасли зимистони минуси 5 градуса метавонад 70-60 километр истифода бурда шавад. аксари таксиҳои Душанбе феълан мошинҳои барқӣ ҳастанд. Шаҳрдори Душанбе ҳам дастур додааст то моҳи сентябри соли 2025 ҳама мошинҳои таксӣ дар пойтахт ба электромобилҳо иваз карда шаванд. мошинҳои барқӣ ба Тоҷикистон асосан аз Чин ворид карда мешаванд ва нархашон ҳам ба гуфтаи соҳибкорон назар ба 1 соли гузашта арзонтар шудааст. тибқи омори расмӣ соли 2023 ба Тоҷикистон 3316 ва дар 6 моҳи аввали имсол бошад 5266 нақлиёти барқӣ ё электромобил ворид шудааст. ҳукумати Тоҷикистон аз соли 2022 воридоти нақлиёти барқиро аз пардохти андоз ва боҷҳои гумрукӣ озод кардааст.